ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навид аст мустақиман манзури шумо. Дар студия Малоҳат Назаршохзода ва Эмомалӣ Маҳмадлӯ. Дуруд. кӯмакҳои навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иборат аз масъолаи сохтмонӣ ба зарардидагони заминларза дар ноҳияи Рашту Тоҷикобод расонида шуданд. Бояд гуфт ки бо дастури сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои аҳолии аз офати табиӣ зарардидаи ноҳияҳои Тоҷикободу Рашт расонидани кӯмакҳои ҳамаҷонибаи фаврӣ идома дошта, бунёди манзилҳои истиқоматии пурра харобгардидаи сокинони ду ноҳия оғоз гардидааст ва ба сокинони зарардида тамоми масъолаи сохтмонӣ кӯмак карда шудааст. ҳамкорамон Фазилин Муҳатбеков мавзӯъро идома медиҳад. кӯмакҳои навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба зарардидагони заминларза дар ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод расонида шуд. кӯмакҳо иборат аз семент, хишт ва тахта ба оилаҳои зарардидаи ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод дастрас карда шуд. аз соатҳои аввали рух додани ҳодиса дар ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод ҷараёни бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ ва тадбирҳои расондани кӯмакҳои фаврӣ ба мардуми зарардида таҳти назорат ва таваҷҷӯҳи доимии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. ба ивази ин қадар ғамхориҳои давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо ҳамарӯза мушоҳида мекунем ки дар чеҳраи сокинони ана зарардида яъне умед, шолаи умед бар оянда ҷой дорад ва итминон доранд ки бори дигар ба мисли соли 2021 ки 210 хона қисман ва 58 хона пурра зарар дида буданд, бо дастгирии бевоситаи роҳбарияти олии кишвар бо хонаҳои замонавӣ ва ба талаботҳои меъёрҳои сохтмонӣ ҷавобгӯ сохта дода шуд. ин мусибати навбатӣ низ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон паси сар хоҳад шуд. бо супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба оилаҳои зарардида барои бунёди хонаҳои истиқоматӣ замин ҷудо гардида, тибқи лоиҳа манзилҳои бунёдшаванда аз хонаҳои чорҳуҷрага ва дуҳуҷрага ба офатҳои табиӣ тобовар сохта мешаванд. имрӯз бори сеюм аст ки кӯмакҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Тоҷикобод расида истоданд ва мардум сокинони ноҳияи Тоҷикобод аз ғамхориҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат ҳамон бисёр хурсанд ҳастанд ва миннатдории тамоми сокинони ноҳияи Тоҷикободро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем ки аз рӯзҳои аввали сар задани ин ҳолати фавқулода омада дар паҳлӯи сокинони ноҳияи Тоҷикобод тамоми ниҳодҳои сохторҳои дахлдор кӯмакҳои худро ба мардум расонда истоданд. дар айни ҳол ба мо кӯмакҳои аввалин дастрас шуда ба мо қидаҳои замин ҷудо шуда ҳозир мардум дар пайи бинои сохтмонҳои нав мебошанд. ҳамзамон дар доираи таваҷҷӯҳ ба ғамхории доимии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми зарардидагони офати табиӣ ба ҷойҳои бехавф кӯчонида шуда бо хаймаҳо, ашёи рӯзгор ва маводи хӯрока таъмин буда, айни ҳол бунёди манзилҳои истиқоматӣ оғоз гардиданд. ҷиҳати ҳарчи тезтар бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ аз тарафи гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурӣ ва ситоди ноҳиявӣ дар маҳалҳои зарардида тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардида истодааст. имрӯз дар боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсии пойтахт ҳамоиши ҷоизаспорӣ ба ғолибони даври ҷумҳуриявии озмуни сайри Гули Лола баргузор гардид. дар ин маросим ғолибони озмун дар 10 номинатсия ва барандаи шоҳҷоиза қадрдонӣ шуданд. дар оғози чорабинӣ бо шукӯҳ намояндагони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ки дар даврҳои қаблии ин озмун ғолиб омадаанд, намунаи гулу буттаҳои ороишӣ ва барномаҳои рангини ҳунариро иборат аз суруду рақсҳои дилнишин намоиш доданд.
намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон вазорату кумитаҳо ва муассисаҳои дахлдор аз намоишгоҳ дидан намуданд. бояд гуфт ки фестивали ҷумҳуриявии гулҳо таҳти унвони сайри гули лола шурӯъ аз соли 2019 дар ҷумҳурӣ баргузор мешавад. ҳадаф аз ин озмун баланд бардоштани сатҳи донишу маърифат, фарҳангу ҷаҳонбинӣ, бедор намудани завқи зебоипарастӣ дар зеҳни ҳар сокини мамлакат, ободу зебо намудани ҳар хона, кӯча, маҳалла, деҳа, деҳот, шаҳрак, ноҳия, шаҳр, вилоят ва ҷумҳурӣ мебошад. дар қисмати дигари чорабинӣ маросими қадрдонии ғолибони озмуни сайри гули лола баргузор шуд. нахуст муовини сарвазири мамлакат Сулаймон Зиёзода суханронӣ намуда зикр дошт ки ин фестивал мувофиқи амри президенти мамлакат ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон гузаронида мешавад. ҳамин гуна дар вазъияти тантанавӣ беҳтарин иштирокчиёни даври ҷумҳуриявии озмуни сайри гули лола аз рӯи номинатсияҳои гулпарвари беҳтарин, гулгашт ва хиёбон, боғҳои фарҳангиву фароғатӣ, маҳаллаи беҳтарин, деҳаи беҳтарин, деҳоти беҳтарин, шаҳраки беҳтарин, ноҳияи беҳтарин, шаҳри беҳтарин, инчунин дар номинатсияи вилояти беҳтарин мукофотонида шуданд. ғолибони фестивал бо дипломҳои дараҷаи 1, 2, 3 ва шахсони ташаббускор, роҳбарони корхона, муассиса ва дигар ташкилот ки дар он фаъолона ширкат доштанд, бо ифтихорнома ва сипосномаи кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон қадрдонӣ шуданд. дар ин маросим ба намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе шоҳҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии сайри гули лола тақдим карда шуд. бояд гуфт ки дар доираи баргузории фестивали гулҳо таҳти унвони сайри гули лола дар ҳудуди шаҳри душанбе ба миқдори 5 миллиону 859 ҳазору 25 адад гулҳои лола чинонида шуданд ки аз нақшаи пешбинишуда зиёд мебошад. баргузории озмун ба эҳёи суннатҳои ниёгон, тарғиби ҳисси зебоипарастӣ, ободии муҳити зист, рушди гулпарварӣ, афзун намудани муҳаббат ба табиат, ҷалби сайёҳон ва рушди соҳаи сайёҳӣ дар мамлакат мусоидат менамояд. барномаи рангини ҳунарӣ идомабахши ин чорабинӣ бо шукӯҳ гардид. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар боғи Ирем пойтахт сеюмин намоишгоҳи ҷумҳуриявии гулу растанӣ неки бикор баргузор гардид. дар намоишгоҳи мазкур зиёда аз 50 мутахассиси парвариш ва нигоҳубини гулу растанӣ ва сокинону меҳмонони пойтахт иштирок намуданд. намоишгоҳи ҷумҳуриявии гули растании неки бикор маротибаи дуюм аст ки бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби фонди хайриявии музаффар ташкил карда мешавад. дар намоишгоҳи мазкур зиёда аз 50 мутахассиси парвариш ва нигоҳубини гули растанӣ, гулпарварон ва дӯстдорони табиат иштирок намуданд. имрӯз мо дар чорабини неки бикор иштирок менамоем. ман мехостам ки ин намуд чорабиниҳо зиёд бошанд ва мо бо хурсандӣ онҳоро дастгирӣ мекунем ва худамон ҳам ин намуд чорабиниҳоро дар оянда мехоҳем гузарондан. ин намоишгоҳ гулпарварон ва мутахассисони соҳаро дар як майдон бо имконияти фурӯши маҳсулоти худ ва табодули таҷриба муттаҳид намуд. дар он иштирокчиён тавонистанд гулу буттаҳои ороишӣ, порӯҳои органикӣ ва ғизо барои растаниҳо, кӯза ва дигар лавозимот барои гулҳоро дастрас кунанд. гул ин худаш як зебоӣ аст ва ман ҳар як тамошобин, ҳар як нафаре ки имрӯз аз ин намоишгоҳ дидан мекунад, ман фикр мекунам бо як табъи болида, бо як нерӯи нав ки аз ин гулҳо мегиранд ба хонаҳояшон бармегарданд ва ташаккур ба ташаббускорон ва ташкилкунандагони намоишгоҳи мазкур ки чунин зебоиҳоро барои тамошобинон яъне ки фароҳам сохтанд. ҳамзамон аз ҷониби гулпарварон ва флористҳои касбӣ дарсҳои маҳоратӣ гузаронида шуда иштирокдорон метавонанд оиди парвариш ва нигоҳубини гулу растанӣ, порӯ ва ғизо барои растанӣ тавсияҳои муфидро дастрас намуда, гулу гулдон ва лавозимоти дилхосташонро харидорӣ намоянд. намоишгоҳи гули растанӣ неки бикор 27 апрел низ дар боғи Ирам идома мекунад.
идомаи барнома. масъалаи таъмин намудани аҳолӣ ва соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ бо нерӯи барқ аз афзалиятҳои аввалин дараҷаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб ёфта, дар ин самт тадбирҳои зиёд амалӣ шуда истоданд. таи солҳои соҳибистиқлолии ҳукумати кишвар барои зиёд кардани иқтидори истеҳсоли нерӯи барқ, мустаҳкам сохтани инфраструктураи низоми энергетикӣ, сарфаҷӯӣ ва истифодаи самараноки нерӯи барқ 36 лоиҳаи сармоягузории давлатиро ба маблағи 89 миллиард сомонӣ амалӣ намуд. соли 2024 дар соҳаи энергетика боз 11 созишномаи нав барои татбиқи 7 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба имзо расид, ки барои ноилшавӣ ба ҳадафҳои стратегии рушди иқтисоди миллӣ мусоидат менамояд. новобаста аз ин мушкилоту масъалаҳои ҳалталаби соҳаи энергетика, хусусан комилан беҳтар намудани таъминоти нерӯи барқ ба аҳолии кишвар ва соҳаҳои иқтисоди миллӣ ҳамоно вуҷуд дорад. бо ин мақсад ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳои нав ворид карда шуд. акнун барои вайрон кардани қоида ва меъёрҳои истифодаи қувваи барқ ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ гардидааст. вобаста ба ин кормандони шабакаҳои барқи шаҳру ноҳияҳо байни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳиро амалӣ менамоянд, аз ҷумла дар ноҳияи Восеъ. раҳмонари Саидов дар шабакаҳои барқи ноҳияи Восеъ назоратчии истифодаи қувваи барқ шуда кор мекунад. дар баробари корҳои санҷишӣ акнун яке аз самтҳои дигари фаъолияти ӯ дар минтақаи хизматиаш бурдани корҳои оммафаҳмонӣ оиди иловаҳои ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гардида дар сурати вайрон кардани талаботҳои он ба аҳолӣ мебошад. инами ҷамъ муҳаммад мардум хати мақсад фаҳмондагӣ кесем фаҳмондасем мардумро нақс қабул кардисай қонуни нав хати пешниҳод кардисем гулшан усмонова ин сокини маҳаллаи ба номи Бури Ҳакимов аз шаҳраки Ҳулбук аст. ӯ мегӯяд, ки аз тағйиротҳои қонун хабар доранд. сари вақт ҳами суми овай, суми мусрай, суми светай ҳамун ба вақтш мета. ягон майда дига намедавонимш. аммо инсонам сиқ нашавад. чихеле вазифаша бояд ки мо ботем ҳамун иҷро кунем. одам виҷдон дора. одамизод 10 солхон бояд ба виҷдон бошад. طبق کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان ماده 9 آن برای ویران کردن قاعده و معیارهای استفاده قوای برق جوابگری جنایتی پیش بینی کرده شده است. وابسته به این نوگانی در قانونگذاری تاجیکستان با چندی از ساکنان پرسش گذرانیدیم. تعریف هم دیم تلویزیون رو هر چی رادیو ای دامو که هم دیم تعریف کردن که باید که چی نکنند و چی نکنند سویتا کی همی خد جریمه و جریمه چی کاسته میشه آدمایی که همی دوزی کنند هم خیلی درار و هم خیلی شنودیم گفتن همی گپورا. فکر شما همین مسئله قدی چیه؟ خیلی نکنند همی کورا باید نکنند تو دوزی چی نداره عقوبت نداره. ما هم شنیدیم که خیلی قانون برآمده که کسانی که سفید بجایی دارند نه جریمه بسته می شود. اول جریمه بسته می شود. وقتی جریمه بسته نمی شود بیا قپن پرکراتورا میبرن سود میبرن جزا میتن کمان میکنن. می دزدی سو میخورن. می دزدی مالکیت دولت سو میخورن. می دزدی مالکیت دولت ایخا راسخود میشود، ایخا مردم زحمت کشیده است، ایخا مهنت کرده است، ایخا آدم کار کرده است. اما در بیو که جهان برون بشناسه برای این گس اگر سویت نقش شود مثل بو مملکت های همسایه دا میفروشه بو زندگی ما خوب میشود بو مثل دنیا ما را میشناسه. این زمان طبق مشاهده های ما در سمت بردن کارهای عامه فهمانی در ناحیه واسع در سمت نظارت از بالای اجرای تغییرات ها به قانون در آورده شده فعالیت کارمندان شبکه های برقی ناحیه نظررس می باشند. گزارش خوجا نظریف خدای نظر زهروف از ناحیه واسع برای برنامه اطلاعاتی نوید. дар бригадаи посбонӣкунандаи сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон 200 нафар сарбози давлати баҳорӣ пас аз омӯзиши курси кӯтоҳмуддати наваскарӣ аз худ намудани тартибу низом ва талаботу қоидаҳои рӯзмарраи хизмати ҳарбӣ дар вазъияти тантанавӣ савганди ҳарбӣ ёд намуданд. ба ватан содиқона
خدمت میکنه намунаи олии ифодаи дӯстдории ватан ин хизмат дар сафи артиши миллӣ мебошад. Дар маросими савгандиёткунии 200 наваскар масъулони сароясати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлия, афсарон, волидайну наздикони сарбозон, меҳмонон ва хоҳишмандони иштирок доштанд. нахуст чун оини низомиён байрақи ҷангӣ қисми низомӣ вориди майдон гардида, сипас суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо дод. Сарбозон дар назди афсарон ва ҳузури ҳамсафону волидайни худ савганд ёд карданд ки вазифаи пуршарафи худро шоиставу сазовор анҷом медиҳанд ва ҳамеша омодаи ҳифзи марзу бумуми ватан ва таъмини амнияти сокинони он хоҳанд буд. маросими қабули савганди ҳарбӣ ки дар ҳаёти ҳар як ҷавонмарди асил лаҳзаи таърихиву фаромӯшнопазир ба ҳисоб меравад, он дар қисмҳои ҳарбии артиши миллии Тоҷикистон бо риояи муқаррароти оинномавӣ ва тибқи оинҳои хоси низомиён ба таври шоиста ва хотирмон созмон дода мешаванд. савганди ҳарбӣ рукни муҳим буда, ҳар як афсару сарбоз бо ёд намудани он минбаъд дар давоми хизмат тамоми вазифаву ӯҳдадориҳои масъулиятноки хешро сарбаландонаву софдилона иҷро менамояд. баъди анҷоми маросими савгандиёткунӣ, фармондеҳону волидони сарбозон доир ба иҷрои қарзи фарзандӣ ҳифзи ватан модар ибрози андеша намуда ба наваскарон барои иҷрои сарбаландонаи вазифаҳои сарбозӣ комёбиҳо орзу намуданд. дар чорабинии вобаста ба рисолати ватандорӣ, худшиносии миллӣ, нақши артиши миллӣ дар таъмини амнияту оромии мамлакат, аҳамияти истиқлолу ваҳдату якдилӣ дар ҳаёти инсон ва дигар масъалаҳои мубрам андешаронӣ карда шуд. таъкид гардид ки ҷавонон маҳз тавассути хизмат дар қисмҳои ҳарбӣ ҳамаҷониба обутоб ёфта, чун ҷавонмардони шуҷои ватан ба камол мерасанд ва дониши сиёсии онҳо баланд гашта, адои хизматро дар ҳифзи марзу бумуми Тоҷикистон барои худ шараф ва ифтихор медонанд. имрӯз ҷавонони далеру шуҷои ватан баҳри ободии Тоҷикистон, таҳкими амнияту субот ва пешрафти рӯзафзуни мамлакат ҷаҳду талош варзида, қарзи фарзандии худро дар назди ватан модар ба таври шоистаю намунавор иҷро менамоянд. дар идома гузашти низомӣ ва қадамзании тантанавору ифтихории афсарону сарбозон дар назди минбар ва ҳайати меҳмонон доир шуд. дар шаҳри душанбе бахшида ба рӯзи илми тоҷик маросими ҷоизаспории ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявии муҳаққиқ ва ихтироъкори ҷавон, олимисол ва магистрантисол баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони вазорати идораҳои дахлдор, муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва дигар кормандони соҳаи маориф ва илм иштирок намуданд. қабл аз оғози маросими қадрдонии ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ, олими сол, магистранти сол ва муҳаққиқ ва ихтироъкори ҷавон, роҳбарияти вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва меҳмонон аз намоишгоҳи ташкил намудаи муассисаҳои олии таълимии кишвар дидан намуда, бо дастовардҳои онҳо шинос шуданд. сипас ташкилкунандагони озмунҳо ва як қатор иштирокчиёни фаъол бо нишони аълочии маориф ва илми Тоҷикистон, ифтихорнома ва сипосномаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ба муносибати рӯзи илми тоҷик сарфароз гардонида шуданд. дар ибтидои маросими қадрдонӣ вазири маориф ва илм аз дастовардҳои соҳа ёдовар шуда қайд кард ки дар партави сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузории озмунҳои ҷумҳуриявӣ муҳаққиқ ва ихтироъкори ҷавон, олими сол ва магистранти сол ва дигар озмунҳои илмӣ барои рушди илми тоҷик омили таъсиррасон ба ҳисоб меравад. ҳамзамон таъкид рафт ки вазорати маориф пайваста ҷиҳати таъмини шароит ва дастгирии раванди таҳқиқотҳои бунёдӣ, кашфиёту ихтироъоти илмӣ ва истеҳсолоти ватанӣ ва баланд бардоштани сатҳи ҷаҳонбинӣ ва маънавиёти мардум ба талаботи замон ва стандартҳои илми ҷаҳонӣ ҷавобгӯ намудани он аз тамоми имкониятҳои мавҷуда истифода мебарад. ҳамин гуна дар маросими тантанавӣ ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ муҳаққиқ ва ихтироъкори ҷавон, олими сол ва магистранти сол бо гирифтани диплому ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. озмуни ҷумҳуриявӣ муҳаққиқ ва ихтироъкори ҷавон
میانی دانشجویان، ماگیسترانتان، دکترانتان از روی اختصاص، PhD و عنوانجویان مؤسسه‌های تعلیمی تحصیلات عالی کسبی و علمی جمهوری تاجیکستان برگزار گردیده. در آن از 48 مؤسسه تحصیلات عالی کسبی جمهوری، 25 مؤسسه کارهای علمی تحقیقاتی و اختراعات دانشجویان و ماگیسترانتان و عنوانجویان و دکترانتان از روی اختصاصی PhD را به مقدار 187 کار علمی و لایحه‌های اختراعاتی پیشنهاد نمودند. در آزمون ماگیسترانتی سال باشد از 32 مؤسسه تحصیلات عالی کسبی 20 کار آزمونی و عالمی سال میان آموزگاران و عالمان مؤسسه تحصیلات عالی کسبی از 48 مؤسسه تحصیلات عالی کسبی و 23 مؤسسه علمی تحقیقاتی 80 حجت از روی 10 رویه پیشنهاد شد. طبق خلاصه و بهاگذاری کمیسیون اکسپرتی آزمون، کار بهترین علمی و تحقیقاتی و لایحه‌های اختراعاتی دانشجویان و ماگیسترانتان، عنوانجویان، دکترانتان از روی اختصاص PhD و عالمان معین گردیده سزاوار جایهای یکم، دوم، سوم و افتخارنامه دانسته شدند. در آخر از جانب هنرمندان جوان و استادان صنعت جهت فراغت اشتراکداران چاره‌بینی برنامه فرهنگی پیشنهاد شد. парапланеризм намуди варзиши фароғатӣ ва сайёҳати ҳавонавардии ҷалбкунанда мебошад ки рушди он дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ назаррас аст. дар ноҳияи Дангара мусобиқаи байналмилалӣ аз рӯи ин намуди варзиш барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид ки дар он зиёда аз 150 варзишгар аз дохил ва хориҷи кишвар иштирок намуданд. гузориши ҳамкорамон Салоиддин Неъматов дар ин мавзӯъ. дар мавзеи хуррамзамини ноҳияи Данғара мусобиқаи байналмилалӣ оид ба парапланеризм ва воситаҳои парвози сабуки Тоҷикистон барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид ки дар он зиёда 100 нафар варзишгар аз давлатҳои Осиё, Аврупо ва Амрико, аз ҷумла Арманистон, Беларус, Ҳиндустон, Қазоқистон, Чин, Аморати Муттаҳидаи Араб, Русия, Туркия, Узбекистон ва намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохилӣ ва хориҷӣ иштирок намуданд. гуфта шуд ки намуди варзиши парапланеризм ва воситаҳои парвози сабук яке аз намудҳои маъмул ва дӯстдоштанӣ маҳсуб меёбад ки Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш дар якҷоягӣ бо Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон ва Федератсияи миллии парапланеризм ва воситаҳои парвози сабуки Тоҷикистон барои рушди минбаъдаи он ва дарёфти чеҳраҳои нав ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ тамоми тадбирҳои заруриро меандешанд. ҳадаф аз баргузории мусобиқаи байналмилалӣ пеш аз ҳама муаррифии шоистаи фазову имконияти хуби варзишии ҷумҳурӣ ва рушди варзиши парапланеризм буда баҳри кашфи чеҳраҳои нав дар ин самти варзиш мусоидат менамояд. агар мо муқоиса кунем ки ба соли 2023 дар вақте ки мо якумин бор мусобиқа гузарондем дар шаҳри Душанбе танҳо 55 варзишгар аз хориҷа омад. соли 2024 ба Тоҷикистон 111 варзишгар омад. айни замон дар расонаҳои мо, дар сайти мо, сомонаи мо барои иштирок 150 нафар ба қайд гирифта шудаанд ки теъдод боз меафзояд. сол то сол на 50 балки 100 зиёд шудаастанд. ҳар як варзишгаре ки ба Тоҷикистон меояд соли дигар бо худ боз як ё ду варзишгарро ба Тоҷикистон меорад. яъне ки сатҳи баргузор намудани ҳамин мусобиқот ниҳоят баланд аст. ҳамин имкон медиҳад ба мо ки рушди сайёҳии кишварам зиёд шавад. мусобиқаи байналмилалӣ оид ба парапланеризм барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо ибтикори Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи парапланеризм ва воситаҳои парвози сабуки Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, ноҳияи Данғара ва корхонаи воҳиди давлатии хизматрасонии корпуси дипломатии Дипсервис дар доманакӯҳҳои ноҳияи Данғара баргузор мегардад ба варзишгарон хеле писанд омад. За 7 лет в Таджикистане, наверное, уже все объездил. Видел Памир, Таджикент, все красоты Таджикистана, влюбился. Теперь приезжает только летать на параплане, потому что уже было все объезжено, теперь надо все облетать. Великолепная страна, великолепная культура, как проводят мероприятия в Таджикистане.
По-моему, я вот разговаривал с соседями с Узбекистана, Казахстана, нигде в мире так больше не проводят. Таджикистан мне очень нравится, я приезжаю сюда второй год. Это очень красивые горы, мне нравятся условия, то, что тут постоянно разная погода, и можно пробовать какие-то новые практики, новые подходы к цели. В общем, мне очень нравится, тут очень красиво и очень удобно. Мы когда сюда ехали, у меня было такое предчувствие радостное, то, что опять соревнования, опять такая интересная погода, красивые места, интересные новые люди. Так что мне все нравится. Меня зовут Хакимова Шалзада, я приехала с Узбекистана, я впервые в Таджикистане. И вот, впервые на таких больших соревнованиях участвую. Мне понравилось очень, все новое здесь. طول 2 سال میشود که در این نوع ورزش مشغول هستم. خوشبختانه خیلی پیشروی‌های خوب است و آینده نیت داریم که خیلی ورزشگر خوب شویم و در دولت‌های همسایه‌ها رفته در مسابقه‌های اشتراک کرده پرچم تاجیکستان را برداریم. варзишгароне ки дар рӯзи аввали мусобиқа бо нишасти дақиқ маҳорати баланди худро нишон доданд аз ҷониби масъулин қадршиносӣ гардиданд. тавре иттилоъ дода шуд ин мусобиқа тӯли 9 рӯз идома хоҳад ёфт ва ғолибони даставию асосӣ миёни мардону бонувон муайян гардида бо тӯҳфаҳои хотиравӣ диплому медал ва ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба парапланеризм сарфароз гардонида мешаванд. мавриди зикр аст ки баргузории чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалии сайёҳӣ ва варзишӣ барои рушди минбаъдаи сайёҳии варзишӣ ва ҷалби ҳарчи бештари меҳмонону сайёҳон ба кишвари дорои манзараҳои дилфиребу нотакрори тоҷикистон заминаҳои устуворро фароҳам меорад. Салодин Неъматов, Маҳмудҷони Зиёиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара. рӯзи шашум аст ки дар шаҳри душанбе чемпионати осиёи ғарбӣ оид ба шоҳмот байни кӯдакон ва наврасон идома дорад. ин мусобиқаи байналмилалӣ ки дар он беҳтарин шоҳмотбозони наврас аз 13 кишвари ҷаҳон иштирок доранд то 29 апрел идома мекунад. варзиш василаест ки барои баландбардоштани тафаккуру зеҳн, солимӣ ва устувории дӯстию бародарӣ миёни ҷаҳониён заминаи мусоид мегузорад. ҳамин аст ки имрӯз кишвари мо дар баробари ташаббускору пешроҳанг будан дар ин раванд ҳамчунин мизбони бузургтарин чемпионатҳои сатҳи ҷаҳонист. чемпионати осиёи ғарбӣ оид ба шоҳмот аз ҷумлаи онҳост ки давоми чанд рӯз боз дар душанбеи сарсабз баргузор гардида истодааст. мақсади асосии баргузор намудани ин мусобиқа рушди шоҳмот дар ҷумҳурии тоҷикистон аст, ҷалби наврасон, ҷавонон ва кӯдакон ба ин риштаи варзиши зеҳнӣ, диққати наврасону ҷавонону кӯдакон ба илмҳои дақиқ ва табиатшиносӣ мебошад ва аз байни кӯдакону наврасони ҷавонони соҳиби истеъдоди тоҷик дастаи мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистонро мураттаб кардан аст ки тавонанд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ дар чемпионатҳои ҷаҳон ва осиё иштирок намоянд ва мо ният дорем ки чунин мусобиқаҳоро идома диҳем ва дар моҳи ноябр аллакай тасмим гирифтем мусобиқаи байналмилалӣ кушод яъне ки опен турнир барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанбе бо даъвати беҳтарин гроссмейстерҳои осиёи марказӣ ва осиё ва ҷаҳон баргузор намоем. Этот шахматный турнир является международным соревнованием, первенство Западной Азии, континентальное первенство. Оно собрало участников из многих стран. Качество проведения соответствует более чем международному уровню. Здесь многие впервые. У нас очень впечатлило гостеприимство. Мы повсюду видим гостеприимных людей среди многих и организаторов, и даже вот, если приходится такси, гиды, прохожие на улице, в гостинице, впечатлились красотой города. иштироки наврасон дар чемпионат оид ба шоҳмот таҷрибаи аввал нест. аксари онҳо дар чандин мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонию касбе иштирок карда соҳиби ҷоизаҳо гардиданд. Я хочу заново прийти в Таджикистан, когда еще будет турнир здесь. И хочу прогуляться, и который друзьями я познакомился, с ними встретиться. ин чемпионати осиёи ғарбӣ мебошад ки бори аввал дар кишвари азизамон баргузор карда истодааст. мусобиқа бисёр ҳам дар сатҳи баланд ва пуршиддат ҷараён дорад. беҳтарин шоҳмотбозони 14 кишвар дар ин мусобиқа рақобат доранд. дар ин мусобиқа 100 нафар беҳтарин варзишгарони кишварамон иштирок доранд ва умед аз он дорем ки натиҷаҳои беҳтарину хубро нишон медиҳанд. Я из города Туркменистан. Меня зовут Хубеев Тидат. Этот турнир проходит очень хорошим, и мне нравится этот
нет. Я играю на первое место. И этот турнир проходит очень хорошо. И город Таджикистан очень мне нравится. То есть именно Душанбе. ҳаминак чемпионати осиёи ғарбӣ оид ба шоҳмот миёни кӯдакон ва наврасон бо ташаббуси федератсияи шоҳмоти осиё дар якҷоягӣ бо федератсияи шоҳмоти тоҷикистон ташкил гардидааст. рӯзи шашум аст, идома дорад. рафти он пурра зери назорат буда доварон аз ҳисоби таҷрибаи сатҳи ҷаҳонӣ ташкил ёфтанд. кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи гаштҳои санҷишӣ ва амалиётҳои махсус талош мекунанд ки аз ҳодисаҳои нохуши роҳу нақлиёт пешгирӣ карда қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳро ошкор созанд. шарҳи ҳамкасбони мо дар ҳамин хусус омода шудааст. имрӯзҳо кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон тамоми тадбирҳоро роҳандозӣ менамоянд ки бехатарӣ ва амнияти иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ таъмин карда шавад. бо ин мақсад онҳо ба таври шабонарӯзӣ дар кӯча ва роҳҳои автомобилгарди шаҳру навоҳии мамлакат пайваста фаъолият менамоянд. соласол воридшавии воситаҳои нақлиёт ба ҷумҳурии тоҷикистон зиёд гардида истода. ҳамзамон ҳамарӯза ҳазорҳо воситаи нақлиёт ба пойтахти кишвар шаҳри душанбе аз тамоми гӯшаву канори кишвар ворид шуда шиддатнокии ҳаракати воситаҳои нақлиёт боз ҳам зиёд мегарданд. ин амал кормандони бозрасии давлатии автомобилиро водор менамояд ки дар иҷрои вазифаҳои хизматии худ боз ҳам пурмасъул ва серталаб бошанд. тибқи нақшаи раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамарӯза аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон нақша таҳия гардида барои бартараф намудани қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ дар қатори дуюм ва сеюм ки мегузоранд ба ҷаримагоҳ дастрас карда мешавад. аз ин лиҳоз аз ронандагони воситаҳои нақлиёт хоҳиш карда мешавад ки воситаҳои нақлиёти худро дар қатори дуюм ва сеюм нагузоранд. бо ин мақсад бо супориши роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз тарафи масъулини раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ нақшаи алоҳидаи корӣ таҳия гардида айни ҳол чорабиниҳои мақсаднок дар пойтахти кишвар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҷараён доранд. мақсад аз гузаронидани амалиёти мазкур пеш аз ҳама пешгирӣ намудани ҳодисаҳои роҳу нақлиёт, бартарафнамоии тамбашавии кӯча ва роҳҳо, ошкор намудани қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ, инчунин ронандагон дар хатҳои дуюм ва сеюми ҳаракат дар гузаргоҳҳои пиёдагардон ва ҳудуди чорраҳаҳо бозист менамоянд. бо ин кирдорашон онҳо ба ҳаракати мунтазами дигар воситаҳои нақлиёт ва пиёдагардон монеа эҷод карда сабаби тамбашавии кӯча ва роҳҳои автомобилигард мегарданд. зимни гузаронидани чорабиниҳои мақсаднок дар ҳудуди шаҳри душанбе, инчунин барои аз тарафи ронандагони воситаҳои нақлиёт риоя накардани талаботҳои аломатҳои роҳ, нишонаҳои роҳ барои нигоҳ доштани воситаҳои нақлиёт дар хатҳои якум ва дуюм, ҳудуди чорраҳҳо ва гузаргоҳҳои пиёдагард, инчунин ба вуҷуд овардани монеа ба дигар воситаҳои нақлиёт нисбати чунин ронандагон аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба расмият дароварда воситаи нақлиёти онҳо тариқи автомашинаҳои таҳвилӣ ба ҷаримагоҳҳои махсуси бозрасии давлатии автомобилӣ дастрас карда шуданд. роҳбарияти раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз тамоми ронандагони воситаҳои нақлиёт ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ талаб менамояд ки ҳангоми дар раванди ҳаракат иштирок намудан қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ба таври қатъӣ риоя намуда бо одоби ҳамидаву фарҳанги шаҳрнишинӣ рафтор намоянд. чорабинии мазкур дар кӯча ва роҳҳои автомобилгарди ҷумҳурӣ мунтазам идома дорад. имрӯзҳо ҷомеаи ҷаҳониро хатарҳои нав таҳдид менамоянд. барои ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва геополитикаи тоҷикистон пеш аз ҳама зарурати дарк, шинохт ва ҳифзи арзишҳои миллӣ хеле муҳим арзу мегардад. вобаста ба ҳамин мавзӯъ дар Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши ҷумҳуриявии илмӣ назариявӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. ҳадафҳои геополитикаи ҷумҳурии тоҷикистон, мушкилот ва дурнамои рушд таҳти ҳамин унвон дар Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши ҷумҳуриявии илмӣ назариявӣ баргузор гардид.
дар кори ҳамоиш муҳаққиқону донишмандон ва устодону донишҷӯёни муассисаҳои илмии кишвар иштирок ва суханронӣ намуданд. нотиқон зимни маърузаҳои худ қайд намуданд ки муҳимтарин арзишҳои миллии мо ки кафолати сиёсии рушди давлатро муайян менамоянд, ин пеш аз ҳама амнияти миллӣ, истиқлоли сиёсӣ, ваҳдати комил, конститутсия, президент, сохтори конститутсионӣ ва амсоли инҳо мебошад. ин навъи арзишҳо тамомияти арзии ҷумҳурии тоҷикистонро ташкил дода барои мо ҳамчун муқаддасот ва манфиатҳои бақодории давлат шинохта мешаванд. имрӯз вазъи ҷаҳони муосир хеле пуртасот муаррифӣ мешавад. барои ба ҳам омадани кишварҳои осиёи марказӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон як созишномаи хеле пурмуҳтаво ба имзо расонида шуд. ҳама ин гувоҳи он аст ки имрӯз барои ҳаллу фасли масъалаҳое ки вобаста ба минтақа мавҷуд ҳастанд, сиёсатмадорони сатҳи баланд, сиёсатмадорони сатҳи ҷаҳонӣ ҳам андешаҳои хеле зиёди худро пешниҳод мекарданд. дар ҳамоиш зикр гардид ки дар татбиқи сиёсати хориҷии ин ё он давлат чунин омилҳо ба мисли мавқеи геополитикӣ ва геостратегии он дар ҷомеаи ҷаҳонӣ, зарфияти геоиқтисодӣ ва геофарҳангии он нақши бориз доранд. қайд гардид ки тоҷикистон дар натиҷаи татбиқи сиёсати хориҷии бисёрсамта муносибати дӯстонаро бо 192 давлати дунё ки соҳибистиқлолии моро шинохтанд ба роҳ монда, бо зиёда аз 180 мамлакати ҷаҳон робитаи дипломатӣ барқарор намудааст ки натиҷаи сиёсати муваффақонаи хориҷии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, иброз доштанд иштирокчиёни ҳамоиш. ба хотири пешгирӣ аз офатҳои табиӣ дар ташкилоту корхонаҳои шаҳру ноҳияҳои кишвар чорабиниҳои гуногун гузаронида мешавад. дар ҳамин замина дар яке аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Шамсин-Шоҳин рӯзи мудофиаи гражданӣ доир карда шуд. тағйирёбии иқлим ва пайваста ба вуқӯъ омадани ҳолатҳои фавқулода ба хуҷагии халқи мамлакат хисорот ворид намуда истодааст. инчунин дар натиҷаи селобхезӣ талафоти ҷонӣ низ ба қайд гирифта мешавад. аз ин рӯ дар шаҳру ноҳияҳо ташкилоту муассисаҳо машқҳои мудофиаи гражданӣ мегузаронанд. чунин як машқи мудофиаи гражданӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 ноҳияи Шамсиддини Шоҳин баргузор гардид. дар рафти ин чорабинӣ хадамотҳои мудофиаи гражданӣ, сӯхторнишонӣ, ёрии тиббӣ, шуъбаи маориф, бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва дигар ниҳодҳо иштирок намуданд. дар машқи мазкур ҳолати ба амал омадани зилзила ва наҷот додани хонандагони мактаб гузаронида шуд. дар натиҷаи зилзила як қисми хонандагони мактаб захмӣ гардида осеб бардоштанд ва гурӯҳҳои наҷотдиҳанда онҳоро аз синфхонаҳо ва зери вайронаҳо бароварда ба ҷои бехавф расониданд. ба зарардидагон ёрии аввалини тиббӣ расонида шуд. дигар ниҳодҳо низ дастаҷамъона фаъолият намуда ҳодисаҳои дуздӣ, сарзадани оташ ва дигар омилҳоро пешгирӣ карданд. мақсад аз гузарондани чорабинии мазкур баланд бардоштани маҳорати мустақилона амал намудани хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия дар ҳолатҳои фавқулода мебошад. дар анҷоми машқи мазкур ба ҳамаи иштирокчиён ҷиҳати дар сатҳи баланд гузаронидани чорабинӣ изҳори миннатдорӣ намуда қайд карданд ки мо бояд ҳама вақт барои пешгирии офатҳои табиӣ, наҷоти одамон, пешгирӣ аз баландгор гардидани манзилҳои истиқоматӣ, иншооти таъиноти гуногун, молу амволи давлатӣ, ҷамъиятӣ ва шахсӣ ва заминҳои корам омода бошем. дар ҳолати тантанавӣ ба иштирокчиёни фаъоли чорабинӣ рӯзи мудофиаи гражданӣ сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ба шӯъбаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳия супорида шуд. инчунин ғолибони озмуни расми беҳтарин низ қадрдонӣ карда шуданд. иттилоъ доданд ки ҳамин гуна машқҳо дар дигар ташкилоту муассисаҳо низ гузаронида мешавад. дар қасри тенниси шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи пойтахт барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе мусобиқаи шашуми байналмилалӣ оид ба куштингирӣ баргузор гардид. дар ин мусобиқаи сатҳи баланд паҳлавонони маъруфи зиёда аз 25 давлати ҷаҳон барои мақомҳои ифтихорӣ бо ҳам рақобат намуданд. дуруди самимӣ мо
давоми 6 сол мешавад ки ба хотири ривоҷу равнақ додани варзиши аҷдодии гӯштини миллӣ гӯштингирии мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе ташкил ва баргузор мешавад. Имсол ин чорабинӣ бошукӯҳ дар қасри тенниси шафати варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ доир шуда, зиёда аз 108 паҳлавон аз 25 кишварро ба ҳам овард. Ба таври анъанавӣ баъди доир шудани рақобатҳои марҳилаи муқаддамотӣ, маросими бошукӯҳи кушодашавии мусобиқаи мазкур сурат гирифт. Дар ҳусни ифтитоҳи шашумин мусобиқаи байналмилалии ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба гӯштингирӣ, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон, Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ, ҳамзамон меҳмонон ва дигар шахсони расмӣ ҳузур доштанд. Бояд иброз дошт ки дар замони соҳиби истиқлолӣ бо дастуру ҳидоятҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, намудҳои варзиши миллӣ аз ҷумла риштаи гӯштингирӣ рушду нумо ёфта, аллакай мақоми байналмилалиро соҳиб гардид. рӯйдоди беназири дигар ин буд ки бори аввал чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ дар соли 2024 бо иштироки паҳлавонони зиёд аз 60 давлати дунё роҳандозӣ шуда, шукӯҳу шаҳомати варзиши аҷдодиро дар ҷаҳон ба маротиб бештар намуд. гӯштингирӣ на танҳо як навъи варзиш, балки ҷузъи фарҳанг ва ифтихори миллии мардуми кӯҳанбунёду тамаддунофари тоҷик буда, таҷассумгари таърихи бою ғанӣ доштани мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад. برای هر یک ورزشگر، برای هر یک شهروندان جمهوری ما این یک عید است، یک جشنی. هم در همین جشنی که ما در پیش داریم در نوروزی، هم گویا که جشن نوروزی، هم همین مسابقه بین المللی در همین وطن ما میگذرد، با خصوص در گوشتنی ملی ما، گوشتنی سنتی ما امروز فخر میکنیم. امروز یعنی که دائم افتخار میکنیم که گوشتنی ملی ما در سطح جهانی یعنی که جای خود رو معین کرد. انا حال تماشا کرده دیده ایستادیم که در اینجا پهلوانای ما بسیار بهتر خوبتر برآمد کردن. هر کدام اونا 2 غلبه 3 غلبه به دست آوردن. این موفقیت کار تمام مربیان و ورزشگران جمهوری ما هستند. бояд бигӯем ки дар ин мусобиқаи сатҳи баланд рақобатҳо миёни мардон дар 4 вазн 65, 78, 95 ва ҷамъи 95 килограмм, байни бонувон бошад танҳо дар як вазн 70 килограмм сурат гирифт. ҳайати мунтахаби Тоҷикистонро ҷиҳати ширкат дар ин мусобиқа 20 варзишгар, 17 мард ва 3 зан ташкил медод. шумораи зиёди мухлисону ҳаводорони гӯштингирӣ аз минтақаҳои гуногуни кишвар ва кишварҳои хориҷ ба макони баргузории мусобиқа омада, кӯли вохӯриҳоро тамошо намуда паҳлавононро дастгирӣ намуданд. ҷои таъкид аст ки барандаи нишони тиллои бозиҳои Олимпия Рио де Жанейро 2016 аз намуди гӯштини ҷудо, варзишгари шӯрадиёри Федератсияи Русия Ҳасан Холмирзоев дар ин чорабинӣ ба ҳайси меҳмони фахрӣ ҳузур дошт. Вчера, позавчера вот мы смотрели, везде на меня, братья, туда-сюда показывали. Очень красиво, понравилось везде. Ну, начиная с аэропорта, хорошо, очень тепло встретили. Видно, что здесь любят спорт, любят свой национальный спорт, вообще дзюдо любят. Многие подходят, спрашивают меня тоже. И на самом деле эти 2 дня я наслаждаюсь и приятно провожу время. бо гузашти сол аз сол мартабаи мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе баланд мешавад. имсол фонди ҷоизаи умумии мусобиқа бештар шуда $110,000 амрикоиро ташкил медиҳад. ғолибони мақоми аввал соҳиби $10,000, ҷои дуюм $5,000 ва мақоми сеюм бошад $2,500 амрикоӣ соҳиб мегарданд. маврид ба ёдоварест ки мусобиқа дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе бо мақсади ташвиқу тарғиб ба рушду равнақи гӯштини миллӣ, таъмини оммавияти варзишу солимгардонии сокинони пойтахт ва дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни байналмилалии Наврӯз гузаронида шуд. бо талош ва дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, шумораи кишварҳое ки дар он намуди гӯштингирӣ мавқеъ пайдо мекунад сол то сол меафзояд. маросими кушодашавии ин мусобиқаи сатҳи баландро чорабинии фарҳангӣ ва суруду таронаҳои ватанпарварона ҳусни дигар бахшиданд. атрофи ҳунарнамои ӯ
حرف میزنند. موقعیت خوب برای قلندرova. امتیاز همینطور گل دختر تاجیک شاهیده قلندرova و با مرحله حساستر راه می‌یابد. соли нави таҳсил дар ҳоли анҷомёбӣ қарор дорад. ин шабу рӯзҳо дар муассисаҳои олитаълимӣ ва мактабҳои миёнаи махсус донишҷӯёну хонандагон назди устодони худ имтиҳон месупоранд. муҳассилини мактаби санъати рақами 1 ба номи лоиқ Шералӣ Шариххуҷа низ бо пешниҳоди як барномаи консертӣ натиҷаи донишу маҳорати андӯхтаи худро дар ин давра нишон доданд. ин савту навои дилнишин аз ҷониби омӯзгорону хонандагони мактаби санъати рақами 1 ба номи лоиқ Шералӣ дар консерти ҳисоботӣ садо дод. консерти ҳисоботӣ дар кохи Суудиёни шаҳри Хуҷанд сурат гирифт. муҳассилин аз рӯи бахшҳои сарояндагӣ, навозандагӣ, созҳои миллӣ, баян аккордеон, созҳои зарбӣ, нафасӣ, торӣ ва ғайра баромад карда, маҳорату малакӣ аз худ кардаашонро дар сатҳи баланд пешкаш гардониданд. дастоварду муваффақиятҳои хонандагони муассиса дар ҷодаи санъат хеле зиёд мебошад. ҳамасола хонандагон дар фестивал озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ чун озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман, озмуни ҷумҳуриявии телевизионии Парвин, Роза Востока, озмуни байналмилалии кӯдаконаи Босторғай, эҷодиёти бадеии кӯдакон ва наврасон ширкат варзида сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. масалан соли сипаригаштии 2024 муҳассилини мактаби мазкур дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар даври ҷумҳуриявӣ 4 нафар аз ҷумла 1 нафар ҷои дуюм ва 3 нафар ҷои сеюмро ишғол карда буданд. ин дастовардҳо ба муҳассилин рӯҳу илҳоми тоза бахшида имрӯз дар рушди санъати тоҷик саҳми арзанда мегузоранд. инкишофи ақли инсон вобаста аз суруду мусиқӣ аст гуфтанд абуалӣ ибни Сино. мо агар аз хурдӣ дӯстрояконро ҳамин хел тарбия накунем, ки тарбия мекунад? Тоҷикистон, миллати тоҷик ин кӯҳанбунёд аст, зиёда аз 6000 сола таърих дорад ва ҳамин таърих аз хурдӣ сар мешавад. бояд вай сурудҳоро бисёр хонад. математика шоҳи фанҳо бошад, мусиқӣ калиди фанҳо. яъне бо воситаи мусиқӣ, бо воситаи расм, бо воситаи навозандагӣ ҳиссиёти кӯдак бедор мешавад. ҳама санъаткор намешавад, лекин вай ҳиссиёташ бедор мешавад. яъне ватани худро дӯст медорад, падар модари худро дӯст медорад, ин диёрро дӯст медорад. аввал дар мактаби санъати рақами 1 ба номи лоиқ Шералӣ 559 нафар хонандагон дар 12 шӯъба дар 2 баст ба омӯзиш фаро гирифта шудаанд. дар соли хониши 2024-2025 170 нафар хонандагон ба синфи якум қабул шудаанд. бо назардошти истеъдоду ҳунари волои устодону шогирдон якчанд нафар бо ифтихорномаву сипосномаи бахши фарҳанги вилояти Суғ ва мақомоти иҷроии ҳокимияти маҳаллии шаҳри Хуҷанд сарфароз гардонида шуданд. тамошобинони гиромӣ буд хабарҳои ин соат ки мустақиман манзуратон намудем.